семинари илмии амалии ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи парвариши зироатҳои кишоварзӣ ва боғу токпарварӣ бо истифода аз таҷрибаи кишоварзони шаҳри Турсунзода баргузор гардид. Дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корияшон ба шаҳри Турсунзода сурат гирифт. Дар ин семинар муовини сарвазири Тоҷикистон Гулмаҳмадзода Давлатшоҳ Қурбоналӣ роҳбарат ва намояндагони вазорати кишоварзии ҷумҳурияи Тоҷикистон, олимони соҳаи кишоварзӣ, намояндагони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, Суғд ва ноҳияҳои тобеи марказ ширкат доштанд. меҳмонон нахуст аз бригадаи рақами 1 хоҷагии деҳқонии тухмипарварии дӯстӣ дидан намуданд. Дар ин ҷо маълумот дода шуд ки хоҷагӣ дорои 275 гектар замини корам буда, аз ин ҳисоб хоҷагӣ дар 200 гектар кишти пунбадонаро ба роҳ мондааст ки аз ҷумла 20 гектари онро навъҳои таҷрибавӣ дар бар мегирад. Дар замини боқимонда сабзавот, ғалладона, шолӣ, хӯроки чорво ва ғайра кишт мегардад. кишоварзони шаҳри агросанъатии Турсунзода дастури ҳидоятҳои президенти кишварро дар мавриди парвариши босифати майдони пахта ва зиёд кардани майдони парвариши он дастури фаъолият қарор дода, соли ҷорӣ майдони кишти пахтаро ба 2000 гектар расониданд. бо мақсади ба даст овардани ҳосили баланд имсол кишоварзони минтақа ба агротехникаи парвариши пахта аҳамияти махсус зоҳир намуданд. зимни шиносоӣ бо фаъолияти хоҷагидорони ҷамоати деҳоти Сешанбе, меҳмонон бо рафти кишти такрорӣ аз ҷумла кишти шолӣ дар ҷамъияти саҳомии кушодаи ҳақиқат шинос гардиданд. хоҷагии мазкур кишти асосӣ ва такрории шолиро ба 40 гектар расонида бо усули кӯчондани ниҳол парвариши шолиро вусъат додааст. мақсади асосии кишоварзони шаҳри Турсунзода ин нигоҳ доштан ва устувор намудани амнияти озуқавории кишвар аст, зеро имрӯз бояд аз заминҳое ки обиву лалмӣ вобаста карда шудааст самаранок истифода бурда истеҳсоли маҳсулотро афзон менамоянд. дар тогзорҳои боғи Сомон ва Ватан меҳмонон бо нашунамои ангур шинос шуда, аз ҷумла токпарварони хоҷагиҳои мазкур қайд намуданд ки ангур дар давраи хуб қарор дошта, соли ҷорӣ низ ҳосили дилхоҳ ба даст хоҳанд овард. раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода маълумот медиҳад ки нишондодҳои соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла пахта, гандум, картошка, сабзиву пиёз, ангур ва дигар зироатҳо дар ҳамаи хоҷагиҳо баланду умедбахш гардидааст ва онҳо тавонистанд саривақт бозорҳои кишварро бо сабзавоти тару тоза таъмин намоянд. тибқи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар зимни сафаршон 3 январи соли 2020 ки дар шаҳри Турсунзода семинари ҷумҳуриявӣ оиди самаранок истифода бурдани заминҳои кишоварзӣ ҳар як ваҷаи замин самаранок истифода бурдан ва гирифтани 2, 3 ва 4 ҳосилро дар заминҳои шаҳри деҳқони шаҳри Турсунзода нишон диҳанд. имрӯз деҳқонони шарафманди шаҳри Турсунзода тамоми имкониятҳои истифода бурда аз заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ, ҷамъиятӣ ва назди аҳлигӣ гирифтани 3 ва 4 ҳосилро дар рафти семинар нишон доданд ва аз кишти асосӣ ва кишти такрорӣ ҳосили хубе ба даст оварда истода ҳастанд. барои ғанӣ гардонидани дарсархони мардум ва таъмин намудани бозори ҷумҳурии Тоҷикистон сайри кӯшиш карда истода ҳастанд. дар қисмати дигари чорабини олимони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, Институти зироаткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, Маркази илмии ҳифзи растаниҳои Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, устодони Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шотемур дар мавзӯи усулҳои муосири парвариши пахта ва амалӣ намудани дастовардҳои илмӣ дар истеҳсолот, технологияи парвариши зироатҳои ғалладонагӣ дар заминҳои обӣ, муборизаи интегратсионӣ бар зидди касалиҳо ва зараррасонҳои кишоварзӣ, технологияи парвариши шолӣ дар кишти асосию такрорӣ ва рушди минбаъдаи соҳа, самаранокии татбиқи дастовардҳои илм ва технологияи замонавии парвариши ҷуворимакка, баланд бардоштани ҳосилхезгардонии хок ва беҳтар намудани ҳолати заминҳои обёришаванда дар манотиқи кишвар, инчунин дар бораи дигар масъалаҳои марбут ба рушди соҳаи кишоварзӣ маъруза намуданд.